шаҳри Хуҷанд, маркази маъмурии вилояти Суғд. дар ин шаҳри бостонӣ ки имрӯзҳо беш аз 180 000 аҳолӣ сукунат дорад, ҳамасола иншооти зиёди таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Хуҷанд бо маблағгузории ҳукумати мамлакат ва ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ тақрибан 700 иншооти нав сохта ба истифода дода шуд. ҳамзамон роҳу пулҳо ва дигар иншооти мавҷуда ки дар гузашта ҳолати ногувор доштанд, таҷдиду навсозӣ гардиданд. аз ҷумла бо бунёди иншооти таъиноти гуногун аз қабили биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, мактабу кӯдакистонҳо, майдончаҳои варзишӣ, таҷдиду барқарорсозии роҳҳои маҳаллӣ ва мавзеъҳои тарихӣ, симои шаҳр куллан дигаргун шуд. сокинони шаҳр бо эҳсоси баланди масъулиятшиносӣ ва ифтихори ватандорӣ ободию пешрафти Хуҷандро ки пеш аз ҳама бо талошу кӯшишҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вуҷуд омадааст қадр мекунанд ва дар рушди тамоми соҳаҳо бо азму иродаи қавӣ саҳми назаррас мегузоранд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар як сафар ба шаҳри бостонии Хуҷанд дар маросими ба истифода додани даҳҳо иншооти хурду бузург, аз ҷумла корхонаҳои саноатӣ, биноҳои маъмурӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, фарҳангӣ ва марказҳои хизматрасонӣ иштирок намуда, сокинонро ба ободонию созандагӣ ҳидоят мекунанд. натиҷа ҳамин аст, ки дар ин давра рушди тамоми соҳаҳо таъмин гардида, сокинони меҳнатдӯсти шаҳр бо пуштибонӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ҳамеша ба дастовардҳои қобили ситоиш ноил мегарданд. соли 2021 дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, сокинони шаҳри Хуҷанд низ 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои назаррас таҷлил хоҳанд намуд. зеро аз рӯзҳои аввали ба тасвиб расидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ якҷо бо соҳибкорони ватандӯсти шаҳр, бунёд, таъмир ва навсозии беш аз 500 иншооти таъиноти гуногун аз қабили биноҳои истиқоматии баландошёна, мактабу кӯдакистонҳо, муассисаҳои тандурустӣ, корхонаҳои саноатӣ, ҳаммому кошонаҳои ҳусн, марказҳои савдою хизматрасонии замонавӣ, тарабхонаю меҳмонхона, майдончаҳои варзишӣ ва дигар биноҳо ба нақша гирифта шуд, ки аз ин шумора то имрӯз аллакай наздики 200 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳар лаҳза ки фурсат моро ба ҷашни мубораки 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон наздик месозад, ҳамеша дар сарзамини Тоҷикистон бо ҳидоят ва раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастовардҳои нав ба нав, корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ авҷ мегиранд, ривоҷ пайдо мекунанд. аз ҷумла мо ҳамагон таи чанд соли охир шоҳид ҳастем, ки дар шаҳри Хуҷанд беҳтарин иншоотҳои муҳими соҳаҳои хоҷагии халқ бунёд ёфтанд. хоса мо аз таърих медонем, ки шаҳри Хуҷанд яке аз шаҳрҳои қадима ва яке аз сарзаминҳои эътирофшуда ба унвони тирози ҷаҳон маъруф аст. то ин ҷашни бузург воқеан ин шаҳри гулпӯшу гулсабз боз ҳам хуррамтару пурравнақтар мегардад. вақте ба ҳама саросари ин шаҳр, ки имрӯз дар остонаи фасли баҳор шаҳри гулпӯш аст ва хиёбонҳо бо гулҳои муаттару муанбар зебу оро дода шуданд, ин пеш аз ҳама дар баробари бозгӯӣ ва тафсири зебои ҳузури мубораки баҳор бошад. аз сӯи дигар ин шаҳрро воқеан ба тирози ҷаҳон табдил додааст. дар доираи омодагӣ ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон аз ҷониби маъмурияти корхонаҳои сохташуда истодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд бо мақсади таъмин намудани аҳолии маҳаллаҳои навбунёди соҳили рости шаҳри Хуҷанд ҷиҳати сохтмони иншооти хати обрасонӣ аз чашмаи деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов ба шаҳри Хуҷанд марҳилаи аввали он, яъне таҷдид ва зиёд намудани иқтидорҳои истгоҳи рақами 4 корҳои мушаххас ба анҷом расонида шуданд. аз ҷумла як адад ҳавзи ғунҷоишаш 2500 куба пурра ба истифода супорида шуда, ҳавзи дуюм сохта шуда истодааст. ҳамзамон сокинони маҳаллаҳои навбунёди 14 ва 15 шаҳр бо саҳми аҳолӣ ва мақомоти маҳаллӣ бо нерӯи барқ таъмин гардиданд.
саноатикунонии мамлакат ҳадафи чоруми стратегӣ. Бо мақсади расидан ба ин ҳадаф дар шаҳри Хуҷанд бунёду навсозии корхонаҳои саноатӣ вусъат меёбад. соли 2019 бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ба саҳми соҳибкорон 14 корхонаи нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар соли равон бошад сохта ба истифода додани зиёда аз 15 корхонаи нави саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. молу маҳсулотҳои истеҳсолшавандаи ин корхонаҳо зиёда ба 12 давлатҳои хориҷ содирот карда мешаванд. маҳсулотҳои воридотшаванда албатта кам шуд. умуман мо тасмим гирифтаем ки истеҳсоли маҳсулотҳои саноатӣ ки мо ба марраи 1,3 миллиард расидем то 1,5 миллиард рафта расад то охири сол. мо умед дорем ки ба кор шурӯъ намудани корхонаҳои мавсимӣ, мана истеҳсоли об, яхмос, мана дигар намудҳои маҳсулотҳое ки аз фарорасии баҳор гармӣ ба фаъолият шурӯъ менамоянд. албатта мо ба ин нақшаи гузошташуда ноил мегардем. коршиносони масоили иқтисодӣ мегӯянд имтиёзу сабукиҳои муқаррарнамудаи ҳукумати мамлакат барои молистеҳсолкунандагон дар шаҳри Хуҷанд ба таъсиси корхонаҳои нав ва афзоиши маҳсулоти ватанӣ заминаи воқеӣ гузошт. агар соли 2010 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳамагии 170 миллион сомониро ташкил медод, дар натиҷаи татбиқи барномаҳои давлатӣ, ворид намудани хатҳои технологияи нав ва ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ дар соли гузашта ин нишон дод ба зиёда аз 1 миллиарду 300 миллион сомонӣ расид. дар ҳақиқат мо ҳамарӯза дастгирии давлат ва ҳукуматро дар рушди фаъолияти соҳибкорӣ мебинем. мо аз ин хеле шод ҳастем ва мо ин дастгирӣ моро водор мекунад ки боз ҳам хубтару беҳтар кор кунем, истеҳсоли маҳсулоти ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалиро ба роҳ монем. айни замон дар шаҳри Хуҷанд беш аз 170 корхонаи хурду бузург ба истеҳсоли молу маҳсулот машғуланд ва ҳиссаи онҳо дар рушди иқтисоди миллӣ назаррас аст. маҳсулоти корхонаҳои саноатии шаҳр дар миқёси олам муаррифӣ гашта дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир дониста мешавад. бо содироти маҳсулот ба кишварҳои минтақа ва ҷаҳон аз қабили Амрико, Шветсия, Фаронса, Россия, Афғонистон, Туркманистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон, Туркия, Малайзия ва дигар давлатҳо имкони васеъ намудани фаъолияти корхонаҳои мавҷуда ва ҷорӣ намудани технологияи муосир ки асоси истеҳсолот ба ҳисоб меравад ба вуҷуд омад. Хуҷанд бо маънои томаш шаҳри калони саноатист ва хоса бо корхонаҳои азими ресандагию бофандагӣ рангу боркунии дузандагиаш шӯҳрати ҷаҳонӣ ёфтааст. дар коргоҳи мо аз истеҳсоли ришта то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ 7 линияҳои технологӣ васл карда шудааст ва дар он зиёда аз 15 намуди таҷҳизотҳои ҳозиризамон васл карда шудаанд. имрӯз талабот бозори ҷаҳонӣ ба маҳсулоти мо ки асосан 100% аз пахта, аз истеҳсоли пахта иборат аст, бисёр таваҷҷӯҳашон зиёд аст. харидоро аз Беларус, Федератсияи Россия, Қазоқистон баромада истодаанд. мо ҳаракат мекунем ки бо онҳо ҳамкорӣ намоем. дар шаҳри Хуҷанд ба рушди саноати хӯрокворӣ низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. хусусан таи солҳои охир даҳҳо корхонаи нав ба истифода дода шуд ки бозори дохилиро бо маҳсулоти ватанӣ таъмин мекунанд. намунаи он ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Порсои Хуҷанд ва Маҳмудов ба ҳисоб меравад ки имрӯзҳо бо нишони молии Файзи Расул ба истеҳсоли маҳсулоти ширию гӯштӣ машғуланд. агар дар корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Порсои Хуҷанд дар як шабонарӯз 6 тонна шир кор кард ва аз он 25 намуди маҳсулот истеҳсол карда шавад, иқтидори солонаи корхонаи ҳасиббарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмудов истеҳсоли 600 тонна маҳсулоти гӯштӣ мебошад. ҳоло дар корхона 70 нафар кормандон бо ҷои кори доимӣ таъмин ҳастанд ки зиёда аз 80% онро ҷавонон ташкил мекунанд. дар корхона зиёда аз 25 номгӯи маҳсулот истеҳсол карда
ба нуқтаҳои савдои шаҳру вилоят, пойтахти азизамон Душанбешаҳр, ноҳияҳои тобеи республика, вилояти Хатлон ва Бадахшон дастрас карда мешавад бо мошинаҳои махсус гардонидашуда рефрижераторҳо. ҳоло бошад ба корхона якчанд таҷҳизотҳои нав аз мамлакатҳои хориҷӣ оварда шудааст, ки ин боз ҳам барои зиёд кардани номгоҳи маҳсулот ба мо ёрӣ мерасонад. Якчанд фермаҳое ки дар ҳудуди вилоят ҳастанд, роҳбарияти вилоят онро ба мо вобаста карда мондаанд, ки мо бо онҳо ҳамкорӣ ва ҳам алоқаи зист дорем. дар корхона дар як сол қариб ба маблағи 6 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда мешавад. корхонаи ҳасибарорӣ Файзи Расул тақрибан 50-60 намуд маҳсулоти гӯшти ҳасибҳои гуногун мебарорем ва ин маҳсулоти мо асосан дар бозори дохилаи худамо, асосан вилояти Суғд, пойтахти ҷумҳурия мо шаҳри Душанбе бароварда ба фурӯш монда мешавад. маҳсулоте ки мо мебарорем асосан бо гӯшти мурғи маҳаллӣ ки мо худамо фермаҳои мурғӣ дорем ва ба қарибӣ боз як корхонаи нав кушода истодаем ки ба маҳсулоти мурғӣ худаморо таъмин мекунем. маҳсулоти гӯшти чорвои маҳаллӣ бошад аз бозор гирифта мешавад. барои интиқоли саривақтии моду маҳсулот бунёду навсозии роҳҳо низ дар мадди назар аст. тибқи маълумоти масъулон соли гузашта беш аз 36 километр роҳҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд таъмири асосӣ карда шуд. ҷиҳати амалӣ намудани ин иқдом шурӯъ аз моҳи марти соли равон бо истифода аз техникаву механизмҳои замонавӣ ба таъмири роҳҳои мошингарди кӯчаву хиёбонҳо ва маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳр оғози расмӣ бахшида шуд. соли оянда бошад таҷдиду навсозии зиёда аз 30 километр роҳ ба нақша гирифта шудааст. дар шаҳри Хуҷанд дар маҷмӯъ наздики 165 километр роҳҳои мошингард мавҷуд аст. منفرش نمودنی کوچه آغاز کرده شد. عین حال منفرش نمودنی قسمی راههای فرسوده شده رفته ایستاده است و به پررگی منفرش نمودنی گرد و اطراف باغ نوبنیادی به نام ابو محمودی خوجندی آغاز کرده شد که امروز پگاه به پررگی منفرش کرده می شود. 2 سال 3 سال پیش راههای بسیار فرسوده بود. خود شهروندان محله ها نیز دستگیری کرده ایستادند. غیر از مبلغ‌هایی که از بودجت محلی جدا می شود با دستگیری صاحبکاران، دستگیری سخاوتمندان البته حس کرده ایستاده است و تعمیر راه‌ها پیشروی رفته ایستاده است. асосан пешрафти тамоми соҳаҳо аз мутахассисони ҳирфаӣ вобастагӣ дорад. дар марҳалаи сифатан нави рушди давлати соҳиби истиқлоли Тоҷикистон бунёди муассисаҳои муосири таълимӣ ки аз ҷумлаи омилҳои муҳимтарини мутобиқсозии инфраструктураи соҳаи маориф ба талаботи ҷаҳони имрӯза маҳсуб шуда, барои бедор кардани завқи наврасону ҷавонон ба омӯзиши илму дониш нақши асосӣ доранд, то рафт вусъат пайдо мекунад. ҷиҳати амалӣ намудани ин ҳадаф дар замони истиқлолият дар шаҳри Хуҷанд аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ зиёда аз 20 муассисаи нави таълимӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар 48 муассисаи таълимии шаҳр зиёда аз 42 000 хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд, ки ба таълиму тарбияи онҳо наздики 2500 омӯзгор машғуланд. бо мақсади баланд бардоштани тафаккури техникии хонандагон, барномаи давлатии компютеркунонии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоли амал қарор дорад. дар асоси барномаи мазкур муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр бо компютер ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти муосири электронӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон муассисаҳои таълимӣ ба шабакаи ҷаҳонии интернет пайваст буда, дар самти ҷорӣ намудани воситаҳои муосири илмомӯзӣ дар раванди таълим корҳо идома доранд. кабинетҳои фаннӣ низ бо таҷҳизоти муосири илмомӯзӣ муҷаҳҳаз карда шудаанд. соли гузашта муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳрро 2621 нафар хатм намуд. пеш аз ҳама шукронаи даврони истиқлол мекунем, ки мо имрӯз бо сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ва заҳматҳои шабонарӯзаи пешвои миллат Тоҷикистони мо рӯй ба тараққӣ ниҳодааст ва соҳаи маориф яке аз
самтҳои асосии давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад ва имрӯз аз тарафи давлату ҳукумат ва шахсан пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо омӯзгорон ҳамарӯза ғамхории он касро ҳис карда истодаем ва барои боз ҳам беҳтар кардани сатҳу сифати дониши хонандагон, боз беҳтар кардани шавқу завқи онҳо нисбат ба забономӯзӣ, нисбати фанҳои дақиқ ки ҳоло бисолаи омӯзиши фанҳои дақиқ, биология ва риёзӣ аз тарафи пешвои миллат эълон карда шуд, ин моро водор менамояд то ки барои боз ҳам пешрафти соҳаи маорифи ватани азизамон кӯшиш карда бошем ва хонандагони мо дар ҳамаи намудҳои озмунҳо, олимпиадаҳо, чӣ олимпиадаҳои байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ хеле фаъолона иштирок мекунанд ва онҳо соҳиби дониши чуқур ҳастанд ва ҳамарӯза ҳаракат мекунанд ки дониши худро боз ҳам беҳтар карда дар оянда Тоҷикистон ватани азизи худро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоянд. дар шаҳри Хуҷанд фаъолияти муассисаҳои томактабӣ низ назаррас арзёбӣ мешавад. имрӯзҳо дар шаҳр зиёда аз 40 муассисаи томактабӣ фаъолият доранд. истифодаи таҷрибаи пешқадам фароҳам овардани шароити хуби тарбия имкон дод ки фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ зиёд гардад ва ҳамзамон дар асоси барномаву нақшаҳои таълимии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон мураббияҳо курсҳои махсуси бозомӯзиро хатм намоянд. ба истиқболи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2019 дар шаҳри Хуҷанд боз 2 кӯдакистони нав ба истифода дода шуд. ба ҳамин монанд дар шаҳри Хуҷанд дигар соҳаҳо низ пешрафти назаррас дошта, барои фароҳам овардани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ дар оянда низ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар маҷмӯъ корҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд авҷ гирифта, сокинон дар рушду шукуфоии ин гӯшаи зебои мамлакат сарҷамъона заҳмат мекашанд.